дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва хонаҳои арзон, карочи ҳама чӣ ҳастай. Дар видео лайк монед, мо видеоро сар мекунем. кадоме дар видеои ман лайк мемона, мо дуо мекунем ки пагаҳ соҳиби инам қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. Рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. пеш аз видеоро сар кардан, ман мехостам як каналро ба шумо тавсия бидам ки дар ин канал конкурс ҳастестай. Конкурси калонай 70 приз доштиянд. Ҷои якумаш 3 мошинай. Силкаи ҳамин каналро дар поини ҳамин видео мемонам ё дар комментария мемонам. Шаyd дуроен дар канали худаш, аз канали худаш маълумоти бештарро дастрас мекунед ё дар поиз менависед. Поизи ютубда ҳамакасатеҷе пайдо мешавад. Силкаш дар поён бешавад. Дуроен обуна шавед. видеоро сар мекунем ай паспортҳои гумшуда ва ёфтшуда. Як бародар мада навист ки мега ака документома гум кардагиём. ин овози худаш ба овозаи худаш гав мезанад. Марҳамат бародар, гав занед. Салому алайкум. Салому алайкум акаҷон. Акаҷонам мега паспорт гум шудаги дар тарафҳои метро Алексеевский. ҳамея эълон мекарде. паспорта суратча надорен. Дар метро Алексеевский дар тарафҳои Маломосковский улица Музод карочи гум шудаги магазин рафтан дар карочи. Абдурозиқ Сафаров Соломович 1973 сол таваллуд дошт. ҳамира акаҷон реклама мекарде. гап нестай бародар, ин овоз мо реклама кардестем. аз ҳама бародаро хоҳиш карда мешавад ки видеоро паддили сакинед дар WhatsApp, Viber, Imo ва дигар соцсетаи ситода. ин як ёрдами хуб мешавад аз тарафи мо шумо. видеоро паддили сакинед. пешакӣ ҳазор раҳмат. мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар тарафҳои Ватанасоз. нимаи ҷамоати чорбоғ болои интернет. 4 сотиқ заминай, 4 дар хона бо падвалош. об светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳастай. то дуруни шаҳра 2 сомона роҳ аст. аз шаҳр 8 ё 9 километр дур мебошад. нархаш 150 000 сомонӣ ё алишам карда мешавад. ба сексия мега. дар шаҳри Душанбе боша болоиш сум метр мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Viber, Imo ҳастай. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария нависед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нав мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 7 сотиқ заминай, 4 дар хона, 1 калидор. об светаш ҳаст. хона бо таъмири миёна. туалет, баня, кухниш ҳастай. гирдаш маҳкам аст. документош 100%. дару тиреза паталокоша кардагиянд. нархаш $35,000. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. дар Шарора сари роҳ дамега. 17 сотиқ замин.
хона дуэтажа 9 дар хона ҳаст. Документош 100% аст. Нархаш бо маслиҳат аст. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак, деҳаи Лангар, 6 сотиқ заминай, об светаш ҳаст. Документош 100% аст. хонара чихе ки шумо дар суратҳо дидестен, ин намихе кадагиан бо таъмири миёна. Нархаш 50,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. 350 семенблоки дига падарка мешавад мега. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар Левский район, ҷамоати Чоргултеппа, 5 сотиқ заминай, 4 дар хона, 1 калидор. ҳаммом, ошхона дора. об светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. рӯпарӯи мактаб мега. то лаби хонара асфалт кардагианд. таъмири хона миёна. нархаш 230,000 сомонӣ. харидори аниқ боша, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Ҷовидон, 8 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. баня ошхона ҳаст. говхона ҳаст. свет нестай мега. об ҳаст. дарахтҳои ниҳолӣ ҳам дора. анҷомхонаи нав ҳаст. документош 80%. магазин, мактаб 2 километрай. нархаш 180,000 сомонӣ. харидори аниқ боша, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, имо ҳастанд. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Мубинобод, деҳаи Чимтол, 10 сотиқ заминай, временка дора. нархаш 20,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Бойгабиб, дар 8 сотиқ замин, 3 дар хона ҳаст. 1 кухня ҳаст. 3 подвал. хона без ремонт, коробка аст. ҳуҷҷат дора. об светаш ҳаст. нархаш 100,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, 4 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. баня, кухня, калидор ҳаст. документош 100% аст. об светаш ҳаст. нархаш 195,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо
барои тамос дар рӯи экрани шумо имо WhatsApp ҳастад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро, амир Файзиддин бародарам аз шаҳри Душанбе аст. имрӯз дар шаҳри город Падолис вафот кардааст. аз ҳама хоҳишмандем ки амин бародара номрӯи карташ аста ягон қисми партуен, дар ҳаққиш дуогӯ бошен. ё пага ё рӯзи дига иншоалло худо хоҳад душанберо иш мекунем. ҷазакаллоҳу хайран. дар ҳаққиш дуогӯ бошен бародаро. Ина бародаро, номрӯи инамин бародар, касе ки дастиш мераса хоҳиши хайр кардан дорад, ина бародаро номрӯи инамин бародар занг мезанед, маълумоти бештар аз худаш мегиред. Касе ки хайр кардан мехоҳад, дастиш мераса барои хайр кардан, саҳми худро бигзоред. Касе ки дасташ намерасад, дар ҳаққи ҳамин бародар дуогӯ бошед. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастад. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, ҳатман дар видео якта лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои хонаҳои фурӯшӣ ёбем, шумо ҳатман фикротон дар поёни ҳамин видео бинависед. мо фикрҳои шуморо ҳатман худи ҳозир мехонем. агуҷое ки шумо гуфтем, мо ҳамунҷа видео карда пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро подделиса кунед дар WhatsApp, Viber, имо ва дигар соцсетҳои сето. пешакӣ ҳазор раҳмат. хайр дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳама шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.